сафари кории раиси вилояти Хатлон Давлатали Саид дар ноҳияи Ёвон нахуз аз боздиду шиносоӣ бо фаъолияти ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди кишоварзи асил ки самти фаъолияташ ба пахтакорӣ равона гардидааст оғоз гашт. дар ин хуҷагӣ роҳбарияти вилояти Хатлон аз ҳолат ва нашъунамои пахта дидан намуданд. тибқи иттилои додашуда масоҳати умумии замини ҷамъияти мазкур 140 гектарро ташкил медиҳад. соли ҷорӣ роҳбарияти ҷамъият дар майдони 140 гектар пахта киш намуда бо ҷалби 20 нафар кормандон ва техникаҳои соҳавии парвариши онро бо риояи омилҳои агротехникаи парвариши ин зироати гармидӯст идома дода истоданд. дар ин хуҷагӣ кишти зерипилёнкагии пунбаи аълусифати нави чинӣ ба роҳ монда шуда айни замон нашъунамои пахтазор дар ҳолати хуб қарор дорад. саҳмдорони ҷамъият имрӯзҳо ба сарчинии пахта ва коркарди байни қаторҳо машғул мебошанд. раиси вилояти Хатлон ба хоҷагидорон оид ба роҳҳои дуруст парвариш намудани пахта дар шароити тағйирёбии иқлим, баланд бардоштани ҳосилнокӣ ва истифодаи оқилонаву пурсамару гирифтани дусе ҳосил аз ҳар қитъа замин маслиҳатҳои муфид пешниҳод намуд. роҳбарияти вилояти Хатлон дар ин рӯз аз омодагии мошинҳои пахтачинии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Анис Ёвон барои ҳосили пахтаи соли 2025 боздид намуда аз ҳолати техникаҳо дидан карданд. бояд гуфт ки ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Анис Ёвон барои пешбурди соҳаи кишоварзӣ махсусан соҳаи пахтакорӣ яъне саривақт ва беталаф ҷамъоварӣ намудани ҳосили пахта ба ноҳия 3 адад мошинҳои пахтачинии истеҳсоли ҷумҳурии мардумии Чинро ба маблағи умумии 1,5 миллион сомонӣ харидорӣ намуда ба ноҳия ворид намудааст. чуноне гуфта шуд, ҳар як мошинаи пахтачинӣ ворид гардида метавонад дар як шабонарӯз ҳосили аз 8 то 10 гектар пахтаро ҷамъоварӣ намояд. роҳбарияти вилояти Хатлон зимни суҳбат зикр доштанд ки бо истифода аз техникаҳои мавҷуда ҷамъияти мазкур имкон дорад ба дигар хуҷагиҳои пахтакор низ дар ҷамъоварии пахта кӯмак расонад. дар ин рӯз раиси вилояти Хатлон бо фаъолияти хуҷагии деҳқонии Муртазо ва ҷамъоварии ҳосили ангур дар ин хуҷагӣ боздид намуданд. хуҷагии мазкур дорои 21 гектар замин буда дар майдони 7 гектар боғи ангури навъҳои аватар, президентӣ, ҳусайнӣ ва мерс бунёд намудааст ки айни ҳол самаровар гардидааст. роҳбарияти вилояти Хатлон зимни шиносоӣ аз ин тогзор дастур доданд ки ҳосили мавҷударо беталаф ҷамъоварӣ намоянд. дар ин рӯз раиси вилоят аз рафти корҳои сохтмонӣ ва васлу насби таҷҳизотҳои технологӣ дар коргоҳи истеҳсолии хиштҳои гаҷии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Файзи Гаҷ дидан намуданд. тибқи иттилои додашуда иншооти мазкур аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ соҳибмулки ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Файзи Гаҷ дар бинои истеҳсолии собит корхонаи таъмирии механикӣ бо ҷалби сармояи дохилӣ ба маблағи 3 миллион сомонӣ бунёд мегардад. коргоҳ дар як сол иқтидори истеҳсолӣ 1,5 миллион дона хишти гаҷиро доро мебошад. раиси вилояти Хатлон бо тарҳи сохтмони иншооти мазкур шинос гардида ба масъулин дастур доданд ки ҳангоми васлу насби таҷҳизоти муосир ба сифати кор таваҷҷӯҳ равона намоянд. масъулин зикр доштанд ки дар баробари мавриди истифода қарор гирифтани коргоҳ 18 нафар сокинон бо ҷои кори доимӣ таъмин мегарданд. айни замон корҳои васлу насби таҷҳизотҳои истеҳсолӣ ва дигар корҳои ободонии дохил дар атрофи коргоҳ идома дорад. бо ташаббуси чунин соҳибкорои Торкистон шукрона аз он мекунем ки дар ширкати худамон дар чунин корхонаҳо кору фаъолият мекунем ба маоши хуб, дигар ба сафарҳои хориҷӣ нарафта дар ҷойҳои худамон ҷойҳои кори хуб бо оиликҳои маошҳои хуб кор ва фаъолият мекунем. шукрона аз он мекунем ки муҳтарам ҷаноби олӣ пешвои муъаззами миллат Эмомалӣ Раҳмон шукргузор мекунем ки чунин соҳибкоронро дастгирӣ карда ба моҳон мақсад ҷойҳои кор таъмин карда маоши хуб гирифта мехоҳем дар оянда чунин мутахассиси мақсад чунин корхонаҳо шавем.
دستگیری اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان میباشد که ما صاحبکاران رو دستگیری نموده و ما هم در عوض دستگیری جناب عالی همچنین کارخانه‌هایی که تامین برای آبادی وطن برای تامین امن رشد نموی کشور که هدف چهارمی دولت صنعت‌کنی با سرعت میباشد سهم خود را دریغ نمی‌داریم. ноҳияи ёвон аз нигоҳи сохтмону меъморӣ бунёди коргоҳу корхонаҳо дар ҳолати рушд қарор дошта дар доираи истиқболи арзанда аз ҷашни ифтихории миллат 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон садҳо бинову иншооти хуштарҳу муосир коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ бунёд мегардад. дар радифи даҳҳо иншооти сохташаванда дар ин ноҳия маҷмӯаи тиҷоратию хизматрасонӣ ва истеҳсолии ҳафт авранг дар кӯчаи ба номи абдураҳмони ҷомеъ ҷамоати шаҳраки ёвон бунёд мегардад. маҷмӯаи тиҷоратию хизматрасонӣ ва истеҳсолии ҳафт авранг аз такхона ва ду ошёнаи болоӣ иборат мебошад. иншоот аз ҷониби соҳибмулки ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди муқимяк ба маблағи 4 миллион сомонӣ бо истифода аз маҳсулоти хушсифати сохтмонӣ таҷдиду азнавсозӣ гардида барои истифода омода карда шудааст. дар ҷамоати деҳоти ҳасан ҳусейни ноҳия роҳбарияти вилоят аз пули мошингузар дидан намуда бо лоиҳаи сохтмонии муассисаи таълимӣ шиносоӣ пайдо намуданд. ин пули мошингузар ки солҳои зиёд ҳолати садамавӣ дошт аз ҷониби ҷавонони фаъоли деҳаи меҳробод аз таъмири асосӣ бароварда шуда мавриди истифода қарор дорад. дар ноҳияи ёвон дар баробари иқдому ташаббусҳои роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия аз ҷониби соҳибкорони боҳиммати ноҳия низ муассисаҳои таълимӣ ва таҳсилоти томактабӣ бунёд мегардад. раиси вилояти хатгон бо лоиҳаи сохтмонии бинои муассисаи таълимии рақами 83 дар деҳаи ҷойламаи ҷамоати деҳоти ҳасан ҳусейн дидан карданд. гуфта шуд ки ин муассиса ду ошёна буда аз 16 синфхона, як китобхона, 4 утоқи корӣ иборат мебошад ва бо бунёд гаштани ин бинои таълимӣ хонандагон дар ду баст ба таълим фаро гирифта мешаванд. муассисаи таълимӣ барои 960 хонанда бунёд мегардад. дар деҳаи меҳрободи ҷамоати деҳоти ба номи ҳасан ҳусейнов бо саҳми маҳал ба маблағи беш аз 500 000 сомонӣ толори варзишӣ бунёд гардида бо таҷҳизотҳои варзишӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. аснои сафари кории роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят аз иншооти мазкур низ боздид намуданд. гуфта шуд ки дар ин толори варзишӣ дар як вақт 100 нафар ҷавонону наврасон имконияти ба машқу тамрин машғул шуданро доранд. раиси вилоят дар ин деҳот бо дастовардҳои варзишии варзишгарони маҳал ва ноҳия дидан намуда бо сокинон ва ташаббускорони ин бунёдкориҳо мулоқот оростанд. гуфта шуд ки дар муттаҳидӣ метавон ҳар як деҳаро ободу зебо намуда ба шаҳрак табдил диҳем. дастҷамъона мо метавонем дар рушду пешрафти соҳаҳои мухталифи ҷомеа ба хусус беҳдошти инфраструктураи маҳал ноил гардем. дар доираи ҷашни 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи ёвон як қатор иншоотҳои ҷашнӣ ба нақша гирифта шудагӣ буд ва имрӯз яке аз иншоотҳое ки дар деҳаи меҳрободи ҷамоати ба номи ҳасан ҳусейнов ба нақша гирифта шуда буд ин толори варзишӣ мебошад ки барои ҷавонон барои наврасоне ки ҳаст имрӯз ифтитоҳ мегардад. пайваста дар корҳои ободонӣ ҳамеша кӯшиш ба харҷ медиҳанд ва мо тасмим гирифтем ки ҷавононро дар роҳи ба тандурустӣ дар роҳи солимӣ яъне тарбия намоем ва имрӯз ин иншооти варзишие ки ҳаст барои ҳамин ҷавонон ҳаст ва дар ин ҷо омада машқу тамрин мекунанд ва дар оянда мехоҳем ки ин ҷавонон парчамбардори миллату давлати ҷумҳурии тоҷикистон бошанд. дар ноҳияи ёвон дар баробари дигар бунёдкориҳо бо дастгирии мақомоти иҷроия ва ҷалби соҳибкорони боҳиммат ҷавонони фаъолу сокинон роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта мавриди таъмири асосӣ қарор мегирад. дар деҳаи дастгираки ҷамоати деҳоти ҳасан ҳусейн бо ташаббуси мақомоти маҳал ва сокинон роҳҳои байни деҳаҳо дар масофаи 3 километр аз таъмири асосӣ бароварда шуд. раиси вилоят бо сокинони ин деҳот мулоқот намуданд
ва зикр доштанд, ки бунёдкориҳоро пеша намоянд, дар ободии маҳаллизист саҳмгузор бошанд ва барои насли наврасу ҷавон шароити хуби таълиму тарбия фароҳам оваранд. мусаллам аст, ки дар миқёси вилоят ва ҷумҳурии ноҳияи Ёвон бо истеҳсоли сементи хушсифат ва содироти он ба хориҷи кишвар бунёди корхонаҳои саноатии истеҳсолӣ пешсаф аст. раиси вилояти Хатлон дар ҷараёни сафари корӣ аз рафти корҳои сохтмонӣ дар коргоҳи истеҳсолии оҳаки сохтмонӣ ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ғайюр индастриал дидан намуданд. тибқи иттилои додашуда коргоҳи истеҳсолии оҳаки сохтмонии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ғайюр индастриал бо ворид ва васлу насби таҷҳизотҳои муосири истеҳсолӣ таҷдиду азнавсозӣ гардидааст. коргоҳ маҳсулоти ба стандартҳои муқарраршуда мутобиқ истеҳсол намуда ба содирот нигаронида шудааст ва аллакай барои харидории оҳаки сохтмонӣ аз ҳамсоякишварҳо дархост ворид гардидааст, ки эътимоди масъулинро барои истеҳсоли ин маҳсулот боз ҳам қавӣ мегардонад. дар масофаи беш аз 3,5 километр роҳи маҳаллӣ дар ҷамоати деҳоти чоргули ноҳияи Ёвон деҳаи Сабзазор мавриди таъмири асосӣ қарор гирифтааст. солҳои қаблӣ роҳи мазкур ҳолати нохуб дошт ва сокинон тасмим гирифтанд, ки ин роҳро аз таъмири асосӣ бароварда корҳои чароғонкунии деҳотро ба роҳ монанд. раиси вилоят зимни бозиду шиносоӣ бо масъулону tashabbuskорон ва сокинон суҳбат ороста иқдоми аҳли ин деҳаро шоистаи дастгирӣ ҳисобиданд. маҷмӯан корҳои ободонию созандагӣ ба истиқболи арзанда аз ҷашни ифтихории миллат 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Ёвон бо маром идома дорад.